Занхоро Хавобаланд накумло. Зан ҳаққи гап задан надора. Паноҳ ба Худованд аз зулм кардан дар ҳаққи занҳо. бародарои азиз, дар ҳаққи занҳо зулм накунӣ. вақте ки ҳуқуқи занра риоя мекунӣ, ин ҳавобаланд кардани занҳо нест, ин қадршиносӣ кардани ҳуқуқи зан ҳастай. ҳар яке аз шумо мехоҳад ки бо духтараш, бо хоҳараш, ҳамун шавҳараш рафтори хуб дошта бошад. оё ту бародари азиз мехоҳӣ ки шавҳари хоҳарат бо хоҳари ту бадрафторӣ бикунад, ё бо духтари ту ҳамун шавҳараш бадрафторӣ бикунад ва бига ки занак ҳаққи гап задан надорад? валлоҳи қасам дилет пора пора мешавад. дар шаъни ӯ касое ки аллоҳи раббулоламин аз ҷониби онҳо суфориш мекунад, шумо чӣ гуна ҷуръат мекунед гап мезанед ки зан ҳаққи гап задан надорад? оё зан зулм мешавад, ҳола ҳам бояд ки хомӯш беста? зан вақте ки ҳуқуқаш поймол мешавад, боз ҳам ки бояд ки садо баланд накунад? субҳоналлоҳ, шумо аз кадом дини шариат гап мезанед? аз кадом китоб гап мезанед шумо? занҳо оё пеши паёмбари худо шикояткунӣ намеомаданд аз шавҳарошон? зан ба идораи муфтиёт оё аз ҳуқуқи худаш барои дифоъ кардан муроҷиат намекарданд? субҳоналлоҳ, шумо аз кадом дини шариат гап мезанед? паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: иставсу биннисаи хайран. ман шуморо таъкид мекунам ки бо занҳо рафтори некӯ дошта бошед. худованд ҳам мефармояд: ваашируҳунна билмаъруф. шумо бо занон рафтори некӯ дошта бошед. пас ту аз кадом дину мазҳаб гап мезанӣ, бародари азиз? ягона дине ки ҳуқуқи занра боло мебардорад, ин дини ислом ай, бародари азиз. бо ин фикрҳо, бо ин ақидаҳотун ислома бадном накунед, бародари азиз.